салом бинандагони хабар тинҷӣ, ман умедворам ки шумо гуҷӯй набошед, ҳамаатон сеҳату саломат ҳастед. Ва имрӯз як хабари ғамгинона ки пас аз бемории тӯлонии падари қаҳрамони UFC, падари Ҳабиб Нурмагомедов вафот кард. инро раиси Чеченистон Рамзан Кадиров Абдулманап Нурмагомедовро субҳи имрӯз дар синни 58-солагӣ аз олам даргузашт. хабарҳои ғамгин ба ман расиданд ки Абдулманап Нурмагомедов ин ҷаҳонро тарк кард. Ман аз номи тамоми халқи чечен ба оилаи Абдулманап Нурмагомедов самимона изҳори таслият мекунам. ӯ моро тарк кард ва номи нек гузашта насли сазоворро ба воя расонид, навистааст Қодиров дар канали телеграмаш. падари рамзи кории доғистонӣ тӯли чанд моҳ бо коронавирус мубориза мебурд. Абдулманап Нурмагомедов ҳанӯз моҳи май ба маризии сироятии коронавирус мубтало гардид. нахуст табобатро дар доғистон гирифт, аммо пас аз бад шудани аҳволаш ӯро фавран ба яке аз дармонгоҳҳои шаҳри Москав интиқол доданд, ки ахиран вазъаш вазнин арзёбӣ мешуд. Абдулманап Нурмагомедов 10 декабри соли 1982 дар ҷумҳурии автономии Советии Доғистон таваллуд шудааст. вай аз кӯдакӣ бо гӯштнии тарзи озод машғул буд ва дар артиш ба тамрини ҷудо ва самбо сар кардааст. марҳум дорандаи унвони устоди варзиш аз намуди гӯштини озод мебошад. моҳи сентябри соли 2019 Абдулманап Нурмагомедов барои тарбияи шумораи зиёдтарин чемпионҳои самбои муҳорибавӣ ба китоби рекордҳои Русия дохил карда шуд. тибқи маълумоти расмии Нурмагомедов тӯли давраи мураббигиаш 18 қаҳрамони ҷаҳонро ба воя расонидааст. миёни онҳо Ибрагим Магомедов, Асилдар Абдухалмидов, Элдар Алиев, Назир Мамадалиев, Мансур Учкаев, Магомед Магомедов ва дигарон ҳастанд. ҳамаи одамҳо мегузаранд, мераванд, вале одамизод гузаштаашро намедонад. ки мешинохт, ҳатман дар комментария нависед.